салом бинандагони азиз ва подписчикои канали тамошо медиа. ибн синоро касе нест ки надонад ва нашиносад. ӯ донандаи хуби илмҳои физика, математика, химия, биология ва аз ҳама асос табиби машҳур аст, табиби маъруф аст, донандаи хуби илми тиб аст. китоби алқонун фи тиби ӯ китоби рӯи мезии тамоми табибони аврупо, умуман аврупоиён ба ҳисоб меравад. оё нафаре ҳаст ки ибн синоро надонад ё нашиносад? ӯ зиёда аз 450 рисолаи илмӣ таълиф намудааст ки мутаассифона то замони мо ҳудуди 240 китоби ӯ омада расидааст. антропологҳо пас аз 1000 соли вафоти ӯ чеҳраи ӯро чӣ гуна тасаввур карданд ва сохтаанд ва то кадом андоза дар ин самт муваффақ шуданд? ин ва дигар суолҳо ҳастанд ки мо дар ин видео дунболангирӣ мекунем ва посухи муфид дар ин самт хоҳем дод. агар дониста мехоҳед ба канали мо подписатсия кунед ва зангуларо зер кунед. рафтем. агар ба Google муроҷиат кунем ва Google ҳам дар навбати худ ба мо садҳо ҳатто ҳазорҳо аксҳоро суратҳоро пешниҳод мекунад, вале аз байни ҳамаи онҳо ман ана ҳамин аксро пешниҳод мекунам. ин аксе ки пешниҳод кардам аслан тоҷикона нест, балки муғулона аст. чеҳраи муғулона аст. биёед дар бораи чӣ гуна сохта шудани ана ҳамин акс ба шумо маълумот. агар дар бораи тааллуқ доштан ва тааллуқ надоштани ана ҳамин акс ба ибн сино фикру назарҳои дигар доред, пас ҳатман дар комментарӣ нависед. мо дар бораи чӣ гуна сохтани ана ҳамин акс ва аз ҷониби кӣ пешниҳод шудани ана ҳамин акс ба шумо маълумоти муфассал хоҳем дод. сурати мазкур ва чеҳраи мазкур аввалин маротиба аз ҷониби скулптор, археолог ва антропологи машҳури рус Михаил Герасимович сохта шудааст. таърихи сохтани ана ҳамин акс аз ҷониби Герасимов Михаил чунин аст. дар яке аз конференсҳои байналмилалие ки бахшида ба бузургдошти ибн сино дар Эрон баргузор гардид, ба делегатсияи рус, ба намояндаҳои рус Саид Насафӣ, донишманди эронӣ, китоберо тақдим кард ки косахонаи сари ибн сино дар ана ҳамон китоб буд. аммо сифати сурат хуб набуд. ба ҳамин хотир муҳаққиқони шӯравӣ натавонистанд ки чеҳраи асосии ибн синоро инъикос намоянд. пас академикои шӯравӣ Терновский Василий аз Саид Насафӣ дархост мекунад ки пленка ё негативи акси ё сурати ибн синоро пешниҳод намояд, то дар асоси негатив ё пленка чеҳраи асили ибн синоро сохта ва пешниҳод намояд. Терновский негативи косахонаи сарро хуб омӯхта чеҳраи ибн синоро тасвир мекунад ва барои Герасимов Михаил дар ояндаи корҳои таҳқиқотиаш маводи бунёвӣ пешниҳод мекунад. ногуфта намонад ки сурати мазкур ҳангоми кофтани марқади ибн сино дар ҳамадони Эрон гирифта шудааст. муҳаққиқ Герасимов на танҳо чеҳраи Абу Али ибн синоро сохтааст, балки дигар шахсиятҳои маъруфи гузаштаро ба монанди Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ ва аз ҷумла Темурлангро низ сохта ва пешниҳод намудааст. ин буд маълумоти мухтасар дар бораи ана ҳамин аксе ки мо ба шумо пешниҳод намудем. агар маълумот ва ё гуфтаниҳое доред, фикру андешаҳое доред, ҳатман дар комментарӣ ишора кунед. богузашти солҳо аз ҷониби ҳазорон рассомон аксу тасвирҳои ибн сино бо навъҳои гуногун кашида шудааст. ҳатто Герасимов, антропологи машҳури шӯравӣ, дар асоси негативу пленкае ки истифода кард чеҳраи ибн синоро сохт. бо вуҷуди ҳамаи ин тасвирҳо ахиран муҳаққиқони ё антропологони донишгоҳи Дандии Британияи Кабирро муяссар гардид ки чеҳраи ибн синоро созанд, яъне бо истифода аз техника ва технологияи замонавӣ. чеҳраи сохтаи донишмандони Британияи Кабир аз чеҳраи сохтаи Герасимов ба маратиб фарқ мекунад. чаро? чунки чеҳраи сохтаи донишмандони Британияи Кабир тоҷикона аст, ба фарқ аз чеҳраи сохтаи Герасимов. ин буд маълумоти мухтасар дар бораи яке аз суратҳои ибн сино. бо мо бошед.
подписаться карданро фаромӯш накунед.